Ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созаин тинҷаин саломатиётон хубай вақтутон хушай. Имрӯз бардуи азиз 21 феврали соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ. Дар имрӯза видео бардуи азиз Мерседес ана сечка рӯи кардагиян срочни ҳаму бародар да сум дар кор будай. Дар видео гап мезанам ки чанд смай хонаҳои заминӣ ҳастаи дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, ноҳияи Ёвон ва як хонаи заминӣ дига ҳастаи дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина. Квартираҳои арзон ҳастаи бардуи азиз дар ноҳияи Кушониён, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода. Қызиқи видео ҳамияе ки як хонаи заминие 130 000 сомониш мега. Бардуи ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 1 миллион 97 000 рубл да бихарен. ҳамат хоҳиш мекунем бардуи азиз видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунед. боварӣ дорам ки ягон хона шумода маҳқул мешава ва барои пешравии канали мо як дона лайки бепла биҷухен. Ана ки меҳрем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. бадруи азизи мака ва чаячкидор навора сар мекунем. ҳамат хоҳиш мекунем як дона лайки бепла биҷухен ва навори имрӯзаро ба ҳазур то охириша тамошо кунен. бадруи азиз сар мекунем як квартираи арзон дар шаҳри Ваҳдат. бо диққат гӯш кунен. касе ки аз шаҳри Ваҳдат квартира кофти савден. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Темурмалик. дом бардуи азиз ана 4 этажа, доми 4 ошёна будай. 4хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад бардуи азиз. ана ремонтш, шкатурш кардагӣ, электрикиш кардагӣ, шпаклёвка кардагӣ тайёр бардуи азиз. хеле ки дар навор мебинен. ову суич мега ҳастай уҷатош 100%, мактаб садиқ ва инкомат наздик будай. бардуи азиз соҳиби хона гуфта ки нарша 290 000 сомонӣ бугу. 290 000 сомон. бардуи азиз номерои телефонуша занг зада маслиҳат кунед. бардуи азизам эълона давом метиҳем. бо диққат гӯш кунен. як квартираи беҳтарини дигара гап мезанам. бовар ки беҳад квартираи зурайда, ремонтшам фасони хушу. бардуи азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. гӯш кесем бардуи азиз. квартира дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. дом 10 этажа, доми навай бардуи азиз, доми навастройка. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 57 квадратни метрай. ремонтш бардуи азиз, ремонти нав, ремонти замонавӣ, ремонти ба дараҷаи олишай бардуи азиз. хулоса квартира аида фасон намешава. зури зуруш дар канали Сауду Тиҷай на тамошош кардисен. бардуи азиз масъалаи овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира бардуи азиз ба ҳама чизи чораш фурӯхта мешидай. чизе ки дар навор, чизе ки дар сурат мебинем бардуи азиз, ҳамаи ҳамин чизош меистудай. соҳиби квартира гуфт ки ҳамаи чизое ки мақсад дидесен дар сурат ҳамаш меистудай. бардуи азизам нархиш 660 000 сомонӣ мега. 660 000 сомон. ва пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагием. бардуи азиз касе тамошо кардесен. ҳамат хоҳиш мекунем як дона лайки бепла биҷухен. ана ки бардуи азиз бо диққат ҳамин мошина гӯш кунен, ғама фаромӯш кунен. бардуи азиз мошини фурӯшӣ сечка объёмни бардуи азиз. Мерседес сечка объёмни. соҳибиш да гарени пул дар кора, гарени залул будай. соли баромадаш 1999 соле бардуи азиз. бори дигар такрор мекунам ки мошин объёмниай.
сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 дора, моторш 1.8, коробка механика, балонош навай, хадавоиш зуре бардуи азиз. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурған да бидай, нарша гуфта ки 52000 сомонӣ бугӯ. 52000 сом бардуи азиз ба пули русӣ 440000 рубл мешидаи ва соҳибаш гуфта ки агар мисол ягон Opel арзон боша болои суман битан мешава. 52000 сомон агар ягон Opel дошта бошӣ болои сум битен мешидаи. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, компания Баха, компания рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд, шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳ саломат бурда меорам. бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтаринай. и яка пастаяне ҳами кор дай, мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед, сразу ответон мета. бисёр инсони хубай бародарай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугӯ. ай ҳама да компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. агар ай номи канали Савдо Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. инаи бародарора нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница инам вусок самабад рафта инҷа варинот ҳама садфуза дар ин номеро ки ҳамҷа мебурояд тамос бигире мебарад ту соҳ саломат меорад ту. бисёри бародаро моро айрасия тамошо мекунанд, мегӯянд ки авача ҳамин ноҳияи Ҷалолиддини Балхи хонаи заминӣ наемонӣ. ина бардуи азиз бо диққат гӯш кунед, фақат шумо дар комментияра сухан кунед ки аз киҷо мисол хона замин квартиратон дар курай, мо арзонуша барои шуморо реклама мекунем. бардуи азиз, хонаи навбатии десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, ҷамоати Фрунзе. 8 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ана хонаҳо ремонт дора. бардуи азиз мега соҳиби хона маълумот дагия ки хона дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, ҷамоати Фрунзе, поёни айни овсвич мега ҳастай алиша мешава ба мошини майда. мақсад ки ягон мошини майда дошта бошем болои сумбутен мешидаи. ва бардуи азиз, нархи хонаи фурӯшӣ нархиш 130000 сомонӣ мега. 130000 сомон ба пули русӣ 1,97,000 рубл мешидаи. агар ту айёвонӣ бояд ту лайк монӣ шеринар. ба ёдат боша гуфта будӣ ки хонаи арзон аз ноҳияи Ёвон бумон. ина марҳамат бардуи азиз гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Навкорам. бардуи азиз, ноҳияи Ёвон, деҳаи Навкорам. 7 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ, хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона маълумот дагия ки хонаи заминаки фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Навкорам д. сӯрошни фурӯшия мега бардуи азиз қариб 7 сотиқ заминаи дар хона дора. баня, ҳоҷатхона дошта бардуи азиз, оғил дошта мисол барои говмол кардан, ҳезмхона, дегдонхона бардуи азиз ҳама чира доштай. 24 соат овсвич мега ҳастай. фақат харидорои аниқ занг бизанед. нархиш 170000 сомонӣ. урӯз як бародар имода нависая ки якай савдотиҷи зури бади мега хонаҳои арзон мемонине ки як даими шаҳри Бохтар бумон хонаи заминӣ. ина бардуи азиз, шеринари қирғанӣ қабулш ки хонаи арзона. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар. бардуи азиз, бозори Нихӣ гуфтагиай. шаҳри Бохтар, бозори Нихӣ. 3 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. хонаҳо ремонт дора бардуи азиз, дар трезаш часпондагӣ чӣ хеле ки дар сурат ҳозир мебинед. соҳиби хона маълумот дагия ки 3 сотиқ замин, мақсад ана маҳаллаи Сарчашма, бозори Нихӣ. нархиш 230000 сомон арзон мекуна. ба пули русӣ 1,941000 рубл мешидаи. бардуи Кайрасия гуфта будем ки ма дар квартираи тайёр дар корай. ина марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Кушониён. бардуи азиз, ана якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 31 квадратни метрай. доми навай бардуи азиз, дом нава стройка, квартира нав ремонт кардагӣ.
соҳиби квартира маълумот додааст ки хона дар ноҳияи Кушониён доми нав. бардури азиз, квартира тайёра медрои зиндагӣ мекунӣ, камтар арзон мешида. бардури азиз, бисёр не камтар арзон мешава. дӯстони азиз, нархиш 180 000 сомонӣ будай. 180 000 сомон ба пули русӣ 1 519 000 рубл мешидай. харидорой аниқ бардури азиз, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанед. бардури азизам, тамошо кардеса боше, мегӯянд ки о ака тамошо кардесам, як дона лайки бепала барои пешравии мо биҷухен. раҳмат мегӯям барои дастгиритон. квартираи фурӯшии қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки пешина номаш Регар, дар 4 микрорайони бардури азиз шаҳри Турсунзода дар мисол ҳамин квартира будай. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 42 квадратни метраи. дом новостройка квартира бардури азиз нав таъмир кардагианд, хеле ки дар сурат дидесен. соҳиби хона маълумот додааст ки хона нав ана ремонти фасон кардагианд. мега бардури азиз, абойҳои мақсад қимат задагианд, кафелҳои қимат задагианд. бардури азиз, ана пеши хона да садиқ магазин, бозорча магазин, ҳар хела мисол магазинҳо ҳаста. бардури азиз, ана қабули бино шидаги бардури азиз, документош ҳамаш 100% ба номи харидор оформид карда метем. срочни бардури азиз фурӯхта мешидай. ана нархиш 215 000 сомон. ханам хеле бардури азиз, апашко иба навори хонаҳои фурӯши имрӯза. аз куҷое ки мошини фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон рӯй карданд, ҳаракат кардам якта ба якта нархошона барои шуморо бардури азиз ана гуфтам, яъне ки пешкаш кардам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хай бардури азиз, аз куҷое ки мақсад мада рӯй кардам, реклама кардам, аз куҷое ки намондам, бифаҳмем ки ай ҳамҷоҳо рӯй накардисан. او در کامنتی‌ها نویس که سعودی تجارت فقط ایجا میمونی، فقط ایجا میمونی. خیر برداری عزیز، از کجایی که مثال روی میکنن ما همونجا مگرم رکلام کنیم. خیر برداری عزیز، از کجایی که در کره کامنتی‌ها را بنویسین، ما ارزانش برای شما را حرکت میکنم، رکلام میکنم. و یا چی دیگه برداری عزیز، حتما یا دونه لایک بپلا بجخین و فوراتون که ویدیوهای مرا یکمی شده تماشا کنین. همین پدسه سرجخ دیم برداری عزیز، زنگوله را بالاگی دمونه که ما ویدیو کردم شما دمیره. و دیگه گپم ندارم تا ویدیوهای آینده خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه، در کجای باشین همیشه سربلند و خانه آباد باشین. ویدیو دو درک اون برداری از اگر شرایطتون باشه امکانیت باشه یگان سامانی یگان روبلی یاردم کنین، یگان سامانی خیر کنین. دوستان عزیز، دو درک در نوار دسم بیمار وقت تولد شدنش ده ساز بوده از 3-4 روز پسش از زانو پایانتر بردارو پوچش اول سرخ شده، بعد سرخ شدن سیاه شده. دیگه ایلوجش نشده، دیدن که مثال پوچش سیاه شده، پوچش از زانو کمتر بالاتر بریدیان. حاضرش در این ویدیو در بیمارخانه بردارو یک هفته پس 2 هفته پس انا کسلی پریپات که میشوه. پدرشون خواهش کردن که انا برداروی که مثال به خاطر الله خیر میکنن، چند قیم مثال از زورشان میرسه بردارو من خیر کنن، گفتگه برای داروش مثال بو برای همین دو درک یا چی میشوه. نمرای اینا مثال پدرش اموندگیم، نمرای کارتای دوشنبه سیتیش اموندگیم بردارو. اگر امکانیت باشه یگان سامانی انا یگان روبلی مثال یاردمش کنین. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.